Салом ва ба барномаи Ахбори Озодӣ хуш омадед. Навтарин хабару гузоришҳо аз Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ дар Прага тақдими шумо мекунем. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои имрӯз, 30 июн. 18 соли зиндон ба ду узви комиссияи 44 дар Бадахшон. Ҳукми онҳо паси дарҳои баста эълон шуд. Ду фаъоли бадахшонӣ талош доштанд ҳодисаҳои Хоруғ одилона таҳқиқ шавад. Як зане аз ноҳияи Спитамен иддао дорад, ки кормандони милиса ба ҷои роҳ додан ба ҷашни ваҳдати миллӣ ӯро бераҳмона заданд. Мана бурда отдел ба, ҳамунҷоям ғалтидам, отдел ба дароварда, мана чунонам задам. Ман чӣ гуноҳ кардам, ки мана мезанад? Тиҷорати сердаромад, аммо бо баҳои ҷони миллионҳо бемор дар ду сӯи марз ё роҳи қочоқи доруҳои камчин аз Эрон ба Афғонистон. Ҳамеша давое ки қочоқ меша, кайфияташ поин мебошад. Чун ки қочоқ меша, нирхаш поин ме, вақте ки нирхаш поин бия, маҷбур аст кайфияташ аз байн мебарад. Додгоҳи шаҳри Душанбе ду узви комиссияи 44, созмони иборат аз намояндагони ҷомеаи шаҳрвандии Бадахшонро ба 18 соли зиндон маҳкум кардааст. Аъзои ин комиссия барои таҳқиқи нооромиҳо дар Бадахшон ва марги шаҳрвандон бо мақомот ҳамкорӣ мекарданд. Ҳамкори мо Мирзонаби Холиқзод муҳокимаи Хуҷамри Пирназаров ва Шафтолу Бекмуҳаммадовро пайгирӣ кард ва бо ҷузъиёти бештар дар студия бо мост. Мирзонаби, муҳокима дар куҷо ва чӣ гуна сурат гирифтааст? Бибинед, ҳамин рӯз мурофиа 29 июн паси дарҳои баста гузашт. Як узви ҷомеаи шаҳрвандии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон гуфт, ки аз Хоруғ ба Радиои Озодӣ онҳо ба ташкили гирдиҳамоии беиҷоза гунаҳгор шуданд. Қаблан гуфта мешуд, онҳо бо айбномаи дигар, аз ҷумла дарёфти маблағ аз хориҷ ҳам муттаҳам дониста мешуданд. Ба гуфтаи мусоҳиби мо, додситон дар аввали ҳамин ҳафта аз додгоҳ тақозо кардааст, ки ҳар дуро ба 20 солии зиндон маҳкум кунад. Масъулони додситонии пойтахт парванда ба ҳукми Хуҷамри Пирназаров, сухангӯи комиссияи 44, ва узви дигари он Шафтолу Бекдавлатовро шарҳ надоданд. Шахсони наздик ба ин ду фаъоли ҷомеаи бадахшонӣ мегӯянд, онҳо вакили мудофеъ надоштанд, аммо ҳуқуқдон Фаромӯз Эргашов, ки низ дар боздошт ҳамроҳи онҳо ҳаст, дар мурофиа ба ҳимояташон гап задааст. Онҳо гуфтанд, бо ҳукми додгоҳ розӣ нестанд ва дар 10 рӯзи оянда бозбинии ҳукмро дархост хоҳанд кард. Ташаккур, Мирзонаби. Дар бораи худи комиссияи 44 чӣ хабар аст? Ҳоло ҳам фаъолият дорад ин комиссия? Қаблан як чиз бояд, Зарангиз, бигӯям, ки ҳукми онҳо дирӯз, яъне 29 июн сурат гирифта буд. Ва дигар ин ки сарнавишти комиссияи 44 маълум нест, чун дар пайи кушта шудани Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров тақрибан 10 нафари онҳо боздошт шуданд. Он гуна ки медонем, комиссияи 44 дар пайи эътирозҳои моҳи ноябри соли 2021 дар маркази вилояти Бадахшон ташкил шуда буд. Ба он асосан фаъолон ва намояндагони ҷомеаи шаҳрвандии вилоят дохил буданд. Шаш узви комиссияи 44 шомили гурӯҳе буданд, ки аз муфаттишони додситонии кул ва додситонии ҳарбии Тоҷикистон таркиб ёфта буданд. Ҳодисаи моҳи ноябри соли гузаштаро дар Хоруғ таҳқиқ мекарданд. Танишҳо дар Бадахшон моҳи ноябри соли гузашта баъди он авҷ гирифт, ки дар натиҷаи амалиёти нерӯҳои амниятӣ Гулбиддин Зиёбеков, сокини Рошқалъа, кушта шуда буд. Дар ҷараёни тазоҳуроте, ки баъди он бархост, ду нафари дигар ба ҳалокат расиданд ва 17 нафар ҷароҳат бардоштанд. Ва аъзои комиссияи 44 дар ин ҳодиса музокиракунандаи асосӣ бо мақомоти ҳукумати Тоҷикистон буданд. Бо миёнравии онҳо ба эътирози 4 рӯза дар Хоруғ хотима дода шуд, аммо баъдан аз тарзи кори муфаттишон ва шеваи таҳқиқи ҳодиса ибрози норозигӣ карданд ва ҳамин тавр комиссияи 44 феълан аз дубора шурӯъ кардан. Ташаккури зиёд. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод дар бораи маҳкум ба зиндон шудани ду узви як комиссияе суҳбат мекард, ки бояд ҳамроҳ бо мақомот сабабҳои нооромиҳои моҳи гузашта дар Бадахшонро таҳқиқ мекарданд. Барномаро идома медиҳем. Як зан дар вилояти Суғд иддао дорад, ки ӯро барои шеваи либоспӯшӣ ба ҷашни давлатӣ роҳ надоданд ва бар илова дар идораи милиса азобу шиканҷааш кардаанд. Элобат Оғаликова аз ноҳияи Спитамен мегӯяд, либоси сиёҳаш ба мақомоти интизомӣ хуш наомадааст, ки бо ӯ чунин рафтори бад кардаанд. Дар робита ба ин қазия баҳси додгоҳӣ сар шудааст. Тафсилот дар гузорише аз Фарзон Муҳаммадӣ. Элобат Оғалиқова, сокини 60-солаи ноҳияи Спитамен, дар наздикии қасри фарҳанг зиндагӣ мекунад. Ва субҳи 27 июн хостааст дар чорабинии фарҳангиву сиёсии мақомоти маҳаллӣ ширкат варзад, вале мегӯяд, кормандони милиса ӯро дар назди дар боз дошта, ба идораи пулис бурдаанд. Мана ҳам то қапиду мошин ба шинонда, мана як зад сарам ба ҳамҷаба бехол шудам. Мана бурда адил ба ҳамунҷаям ғалтидам, адил ба дароварда, мана чинонам задам. Ман чӣ гуноҳ кардам, ки мана мезанад? Илобат мегӯяд, ӯро дастикам 7 соат дар шӯъбаи пулиси минтақавӣ нигаҳдорӣ мекунанд ва озору азият медиҳанд. Ин зан се корманди пулисро дар даст доштан ба ин амал айбдор мекунад. Сарам, дастаҳом кабуд, ду дастам, почкамам. Ҳозир бенам, агар менин дастаҳом кап кабуд. Дар беморхонаи ноҳиявӣ муроҷиати ин занро бо осори зарби дасту бозувон ва дарди сар бегоҳии рӯзи 27 ба қайд гирифтаанд. Табибон гуфтанд, ки барои паст шудани шиддати дард як шаб бистарӣ намуданд. Дар шӯъбаи минтақавии милисаи ноҳияи Спитамен ҳам боздошти Оғалиқоваро тасдиқ карданд, вале лату кӯбро рад намуданд. Дар ҳамин ҳол аз Раёсати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки нисбати ин зан аз рӯи моддаи итоат накардан ба амри корманди милиса, ки ҳифзи тартиботро таъмин менамояд, санад тартиб доданд. Ин модда дар сурати тасдиқи худро дар додгоҳ ёфтан ҷазо ба намуди аз 5 то 15 шабонарӯз ҳабси маъмурӣ ё пардохти ҷарима дар ҳудуди 200 сомониро муайян кардааст. Вале пайвандони Илобат мегӯянд, зидди пулиси минтақавӣ ба зинаҳои болоии мақомот шикоят бурдаанд. Рафтем ба шаҳри Хуҷанд, управление, баёнотнома нависем, ариза нависем ба ин кормандони милитсия. Дар ҳукумати маҳаллии ноҳияи Спитамен мегӯянд, масъулони маҳаллӣ бо ин зан мушкиле надоранд ва муроҷиатҳояш бепосух намемонад. Худи Оғалиқова сабаби роҳ наёфтанаш ба толори идонаро дар мувофиқ набудани либосаш медонад. Гуфт, ки ту сиёҳ пӯшидаги, мумкин не туя даъват кардаги негу. Мақсадам ҳамин консерт ба даромада худама вай кадан, дилама шода кадан. Ҷашну чорабиниҳои давлатӣ одатан бо даъвати мақомот баргузор шуда, на ҳама ба онҳо роҳ дода мешаванд. Мақомот инро як чораи амниятӣ мешуморанд. Шаҳрвандони ҷудогона на танҳо ба қасрҳои фарҳанг, ҳатто гоҳе ҷашнҳои ба ном оммавӣ дар майдон ё варзишгоҳҳо низ роҳ дода намешаванд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Спитамен. Гурӯҳе аз сокинон дар як маҳаллаи Душанбе бо чанд соат бастани роҳи мошинҳои боркаш хостанд таваҷҷӯҳи мақомотро ба мушкили худ ҷалб кунанд. Онҳо шикоят доранд, ки ҳар рӯз мошинҳои азими боркаш мисли дулан аз байни кӯчаҳои онҳо мегузарад ва ба хонаҳояшон осеб расонидааст. Аммо эътирози онҳо чӣ натиҷа дод? Гузориши ҳамкорони мо Сарвинози Рӯҳулло ва Барот Юсуфиро мебинем. Мошинҳои борбари гаронвазн аз маҳаллаи Гулбутаи шаҳри Душанбе шабу рӯз мегузаранд. Бунафша Бой Аҳмадова, сокини ин маҳалла, шикоят аз он дорад, ки манзили ӯ ба ҳоли садама расидааст. Ба қавли Бунафша, ин роҳи дохили маҳалла аст ва ронандаҳо ҳамарӯза бо истифода аз он сангу шағал ва партоб мекашонанд, ки боиси садама дидани сохтмони манзилаш шудааст. 10 сол мешавад. Не, 10 соли хел набуд. Инам 3-4 сол шид намехона. Ай дастаи дуланора гамда мега, ки я соли дароз намехоҳ. Не, дулано нав шидан, заводора нав кан, нав итари хономон тари шиден. Ба гуфтаи сокинони маҳаллаи Гулбута, роҳи дигаре берун аз маҳалла ҳаст, ки мошинҳои гаронвазн метавонанд аз он истифода кунанд, вале бо сабаби он ки он роҳ аз дохили як корхона мегузарад, роҳ баста аст. Ки мана раҳ аст, лави Душанбека кади, ҳамон лави Душанбека кади рӯй гиран, обод кунам ё тамоман ман кунам. Ин мошин гузаштан, ин 8 тон бор кади мерад, 8 тон бор кади, чанг ғубор то саҳар, ҳамон хорафта наметонем. Бо болои ин ҳамон мошиное ки мегузаранд, ҳамаи хонаҳое ки мана бечора мардум дар муҳоҷират меранд, кор мекунанд, хона кардаги ё ки аробакаш карда, мана ели ҳамин ҳаминҷа ягон мардуми чи нест, состояние ш хел нағз нест. Ҳама деҳқон, ҳама бечора хеста хона кардаги, айлои блок ҳамеш аварини шудаги. Сокинон аз он ки мақомот ба мушкилашон расидагӣ накарданд, роҳро барои мошинҳои борбари гаронвазн бастанд. Ба дунболи ин мақомот як гурӯҳи корӣ таъсис дода, мушкили сокинони маҳаллаи Гулбутаро ба баррасӣ гирифтаанд. Вақте ки шаҳрвандо муроҷиат карданд, Инҷа гурӯҳи кори шидагия аз тарафи ҳукумати ноҳияи Фирдавсӣ. Ҳамеро ҳозир омадем, дидем, масъалагузорӣ кардем, гуфтушунид кардем, мардум қатъӣ мисол эродое ки аз тарафи шаҳрвандон мешавад, мо ҳаминро иншоаллоҳ бартараф кардем. Дар гузаштани сокинон аз истифодаи роҳҳои маҳаллаҳо, ки боиси халалдор шудани оромӣ ва муҳити зисти онҳо шуда буд, шикоят карда буданд. Ҳама чизе ки мехоҳанду мехоҳед дар ин ҷо ҳаст. Тозатарин ахбор, гузоришҳои видеоӣ, шарҳи ҳодисаву таҳқиқоти журналистӣ. Заминаи Радиои Озодиро насб кунед ва ҳамаи инро бо ангушт задан ба телефони ҳушманди худ ба даст биёред. Шумо Ахбори Озодиро тамошо доред. 95% доруворӣ ба Афғонистон ба таври қочоқӣ ворид мешудааст. Як таҳқиқоти Радиои Фардо маълум кард, ки аксари доруҳои қочоқӣ аз Эрон ба Афғонистон бурда мешаванд. Ин дар ҳоле ки қимати дору дар худи Эрон боло рафта, бархе аз доруҳои ҳаётан муҳим камчин шудааст. Дар бораи ин тиҷорати сердаромад, ки бо зиндагии миллионҳо бемор дар ду сӯи марз бозӣ дорад, Мумин Аҳмадӣ гузориш медиҳад. Ин бозоре дар Теҳрон, пойтахти Эрон аст. Роҳи интиқоли доруҳои қочоқӣ ба кишварҳои ҳамсоя, аз ҷумла Афғонистон, аз ҳамин ҷо оғоз мешавад. Беш аз 30% маводи доруворӣ дар Афғонистон истеҳсоли Эрон аст, ки бо роҳи қочоқ вориди ин кишвар мешаванд. Дар анборҳои дору дар Афғонистон доруҳое ҳам ҳаст, ки дар худи Эрон камчинанд. Феълан шумо мушоҳида мекунед, мо аз کمپانی اکسیر، از کمپانی ایرانی استفاده میکنیم. دیگه یک سولت قیمت یا قیمت نسبت به پاکستانی ارزانتر و مناسبتره. کیفیت از این واقعیت خوبه. فعلا مریضایی که میبرم استفاده میکنم، راضیم از این آمپول انسولین مکس. یک قاچاقچی مواد داروواری در صحبت با رادیوی فردا شیوه کارش را نقل کرد. روزانه هر روز کسی داره، هر روز صبح میره دیگر میاد، صبح میره دیگر میاد از ایران. زیادتر هم انسولین است که دیگه یک موادای دیگه است که به خاطر دستگاه مواد قند اینا استفاده میشه که به نام F6 یاد میشه، یکی اوست و دیگه می بعضی پمادایی که به خاطر سوختگی استفاده میشه، پمادا هم از ایران میآید. роҳҳои қонунии воридоти дору ба Афғонистон маҳдуд аст. 95% доруворӣ бо роҳи қочоқ тариқи мошинҳои боркаш ва автобусҳо ба ин кишвар оварда мешаванд. دوایی که مثلا که ما وارد میکنیم اونجا در طیبات زیادتر وقت یا داخل کارتن میکنیم یا اینکه داخل گونی میکنیم، مقصد دوا معلوم نشه که داخل از این دواست. بعد کسایی که موظف هستن به اونام یک چیز شیرینی میرینی میدن، بعدن باز تا به مرز میه. Садҳо нафар аз ду сӯи марз дар ин бозори назди сарҳадии Ҳирот ба қочоқи доруворӣ машғуланд. Кормандон худ کمپانیا، دیگه بخش پخش دارو، دیگه ویزیتورهای کمپانیا، دیگه اونا معاش میگیرن که جنس به فروش برسونن. دیگه فرقی نمیکنه جنس از اونا کی میخره، حتی دکترها، داروخانه ها. Сифат ва шеваи дурусти нигаҳдории доруҳои қочоқиро касе кафолат намедиҳад. بله، مثلا دوایی که راه قاچاق میایه، دوایی میکنه استندشون، مثلا شاید تا اینجا میایه در شرایط درجه حرارت، در درجاتی که یک دوا ضرورت داشته باشه نگهداری نشه. دوای پرکیفیت قاچاق نمیشه. همیشه دوایی که قاچاق میشه کیفیتش پایین میباشه. چون که قاچاق میشه نرخش پایین می، وقتی که نرخش پایین بیه مجبور است کیفیتش از بین ببره. Огоҳон мегӯянд, дар ҳоле ки қочоқи дору аз Эрон ба Афғонистон афзоиш ёфтааст, дар худи Эрон сокинон аз камбуди маводи доруворӣ ва нархи гарони он шикоят доранд. Бинандагони азиз, бо ҳамин матлаб Ахбори Озодиро ба поён мебарем. Ташаккур аз шумо, ки то охир моро тамошо кардед. Хабару гузоришҳои аз ин бештар дар вебсайти Радиои Озодӣ ва Ютубу Фейсбуку Инстаграм дастрас аст. То барномаҳои фардо, Худо нигаҳдори шумо.